ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом.J. айни замон дар назди дарвозаи чортеи паҳнои бештар аз ҷӯи бодом қарор дорем. Поёнтар аз бозори Балх, аз ин тараф бозори Балх ва рост роҳ ба сӯи раёсати Беда ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи Навобуд. хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем. аз ин тараф омадем дӯстони азиз, дар инҷо каричкаи маршруткаи 55 бозорча, мағозаҳо ва хонаи фурӯшимон дӯстони азиз дар мана ҳамин гардиш ҷойгир аст дӯстони азиз, тақрибан 100 метр. аз ин тараф омадем дӯстони азиз, раҳо асфалт мебошад, тақрибан як 100 метр аз дӯстони гиромӣ, 100-150 метр аз бозорча, аз каничка ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз иборат аз 4 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад. ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст, бо барқ ва об таъмин мебошад. фишори об бениҳоят баланд. ин чӣ қадар фишори об баланд аст. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ду та бинои истихоматӣ дорад. якум бино дар инҷо 4 дар хона, веранд, ҳамом ҳаст. дар тагаш тақхона мебошад. тақхона 28 метри квадратӣ. тақхонаи калон худи бино бошад, масоҳаташ 140 метри квадратӣ. боз дӯстони азиз, бинои иловагӣ ҳаст. дар инҷо якта, дута ошхона ва ҳоҷатхона ва ҳамомам дар ҳамин бинои иловагӣ, бинои расон ҳаст дӯстони азиз. сарҳади ҳавлӣ то мана ҳамин битона мебошад. замини ҳавлӣ 4 кунҷа ҳаст. баъд аз он аз ду тарафи ҳавлӣ ва аз қафояш як ним метри ҷо ҳаст дӯстони гиромӣ. ҳоло нишон метиҳем. марҳамат худи бино. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истихоматӣ. дар инҷо дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, даромадгоҳ, коридор, веранд, якум ва дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. хона падъабои тайёр аст дӯстони азиз. сафед кардагӣ, марҳамат якум ҳуҷра меҳмонхона мебошад. ин дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. мана ҳамин дар дӯстони азиз, ин қисми биноро ба дуюм қисмаш якҷоя мекунад, алоқа мекунад дӯстони азиз. ва дар инҷо боз ҳамом аз дӯстони гиромӣ. ҳоло аз дари асосӣ даромада нишон метиҳем. дар инҷо бошад сеюм, чорум ҳуҷраи истихоматӣ ва ҳамом. дар наздикии хона мактаб аст дӯстони азиз, бозорча ва канечкаи маршруткаҳо. бо транспорт умуман мушкил нест дӯстони азиз. ҳам ба тарафи Зарафшон, ҳам ба тарафи Балх, управлени ГАИ, ҳама ҷо рафта мешавад дӯстони азиз. бо транспорт мушкилӣ нест. ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истихоматӣ. чӣ хеле ки дидед, ҳама ҳуҷраҳо падъабой таъмир шудагианд ва ҳама ҳуҷраҳоя масоҳаташон хуб аст дӯстони азиз. ягон хел ҳуҷрачаи майдача нест. ҳамаш масоҳаташон хуб мебошад. дар инҷо ҳамон тайёр аст ва ин ҳамон даре байни ҳуҷрагӣ, даре ки мо гуфта будем дӯстони азиз. инҷо тақхона тақрибан 28 метри квадратӣ мебошад дӯстони азиз. тақхонаи калон аст. инҷо дӯстони азиз як ҳуҷраи холӣ. метавонед дар инҷо дегдон хона кунед, ягон ошхона, ҳоҷатхона ҳаст ва ҳамом. ва инҷо боз як ҳуҷраи ёрирасони дигар. метавонед ошхона кунед дӯстони азиз. марҳамат, мана ҳамин гуна имконият ҳаст.
тамошобинони гиромӣ, ҳавлии фурӯшии имрӯзамонро ба пуррагӣ ба шумо нишон додем. ҳамаи маълумотҳоро фаҳмондем. ҳуҷҷатҳояш ҳамаш ҳаст. аз рӯи ҳуҷҷат дар ноҳияи рӯдакӣ дохил аст дӯстони азиз, аммо ҳамин назди ноҳияи Сино ҳаст дӯстони азиз. ноҳияи Сино баъд аз он худи ҳамин ҳавлӣ мешавад, назди ноҳияи Синои шаҳри Душанбеда дохил мебошад. нархи хона 740 000 сомонӣ боз каме савдо мешавад ва иваз мешавад бо ягон намуд мошини автокран 25 тоннага, агар зумлион бошад боз ҳам беҳтар, болои пул дода шавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои ки охирашон 4061 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барои кор. худо нигаҳбон. ва дӯстони азиз, дар ин ҷо раи поезд аст. тақрибан 200 метр аз хона ман ҳамин гуна маркази савдо бардоштагиам дӯстони азиз. маркази савдои масъулияи сохтмонӣ мебошад. дар ин ҷо орд мефурӯшанд, орди фатир навистагӣ, ва ин бошад маркази сохтмонӣ дар назди ҳавлӣ ҷойгир аст дӯстони азиз. тамоми намуди масъулияи сохтмонӣ ҳаст. бениҳоят чизи хуб мебошад ва ба ҳамин раҳ рост мерем. аз пости чоракорон мебурему, зарафшон мебурем дӯстони азиз. бениҳоят хуб аст, на он қадар дур. рост меравем. маршруткаи 48 аз ҳамин ҷо меравад. марҳамат, тарафи зарафшон. ва ин хел равем, у тараф равем. дарвозаи ҷӯйбодом чортепа мешавад. ба тарафи дасти чап поён мерем. аллакай тарафи балх 33. марҳамат дӯстони азиз. мана ҳамин гуна марказ ҳаст дӯстони азиз. масъулияи сохтмонӣ мефурӯшанд. барои ҳамин метавонем ба ҳазур омада харидорӣ намоед дӯстони азиз. чизҳои лозимиятонро. дӯстони азиз, ин наворҳоро ба мусоҳиби хона равон кардан, то ки ба шумо нишон диҳем ки дар назди ҳавлӣ бунгоҳи тиббӣ ҳаст дӯстони азиз. мана ҳамин бунгоҳи тиббӣ мебошад. ва боз дар назди ҳавлӣ як макони хуби истироҳат ва бозии кӯдакон мебошад.